ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои асосӣ ва муҳимро оиди Нурулло Алиев дар ин видеоролик пешкаш мекунем. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шта лайк ҳазер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. сараввал каме дар бораи Фаридун Одилов гап мезанем. чӣ хеле ки медонем, терминатори тоҷик айни ҳол дар шаҳри Москва қарор дорад ва дар толори варзиши Evolve машқу тамрин карда истодааст. ҷанговари ташкилоти IMC Fight Nights Александр Махно, ки бо ҳамроҳии Фаридун дар толори Evolve машқ мекунад, имрӯз дар саҳифаи расмии инстаграми худ видео карда гуфт, ки имрӯз рӯзи ҷумъа, рӯзи гӯштингу спарринг аст. омода бош Фаридун, ман омада истодам. Фаридун дар ҷавоб гуфт, ки ман нӯшобаи худамро нӯшидам. шумо дар куҷоед? ман аллакай дар толори варзишӣ ҳастам. баъд дӯстон, Александр Махно ба толори варзишӣ омад ва онҳо бо ҳамдигар спарринг ё ин ки муҳориба баргузор карданд. марҳамат, навори муҳорибаро ба пуррагӣ худатон тамошо кунед. Смотри, они со мной все начинают в стойке и через минуту становятся борцами. Нурулло Алиев, ҷанговаре ки ҳамагон ӯро дар ташкилоти UFC дидан мехоҳанд. аз ҷумла ман низ ӯро дар ташкилоти UFC дидан мехоҳам. Нурулло Алиев айни ҳол дар шаҳри Пхукети Таиланд қарор дорад ва ба ҷанги навбатии худ омодагӣ дида истодааст. муҳорибаи ӯ кай ва дар куҷо баргузор мегардад? саволе ки ҳамагон мехоҳанд ҷавобашро донанд. дӯстон, муҳорибаи Нурулло Алиев моҳи март дар яке аз ташкилотҳои IMC Fight Nights баргузор мегардад ва ин муҳорибаи барои камарбанд нест дӯстон. ин муҳорибаи рейтингӣ мешавад. рақиби Нурулло дар ин муҳориба Тиаго Таварес буд, аммо бинобар ба бемории сироятии COVID-19 гирифтор шудани Тиаго Таварес, муҳорибаи ӯ бо Нурулло Алиев баргузор намешавад. айни ҳол ташкилоти IMC Fight Nights барои Нурулло рақиби нав кофта истодаанд. ҳамин ки рақиби Нурулло аниқ шуд, мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. ин маълумот оиди муҳорибаи навбатии Нурулло Алиев буд дӯстон. маълумоти дигар, Нурулло Алиев кай ба UFC меравад? дар мусоҳибаи навбатии худ Нурулло Алиев дар YouTube канали Ушатайка Спорт гуфт, ки як қадам роҳи дигар мондааст барои ба UFC ворид шудан. ҳамчунин журналисти Ушатайка Спорт аз Нурулло пурсон шуд, ки Ринат Фахриддинов гуфтааст, ки Нурулло виза дорад, аммо ман намедонам ӯ барои чӣ бо ман ба Лас Вегас парвоз накард. дар ин саволи журналист Нурулло Алиев гуфт, ки аз сабаби фарқ кардани соатҳо ман ба Амрико парвоз накардам ва ба Таиланд омадам, то ки ба муҳорибаи худ омодагӣ бинам. баъди моҳи Рамазон худо хоҳад ба он тарафи уқёнус парвоз мекунам. ман виза дорам ва маро аллакай дар Амрико интизоранд. хулоси гап, як қадам роҳ то ба UFC мондааст. чӣ гунае ки менеҷери ман ба ман гуфт, ҳуҷҷатҳо қабул шуданд ва мо туро интизорем. хуб дӯстон, ин буд маълумот оиди гузаштани ё ин ки ворид шудани Нурулло ба ташкилоти беҳтарини ҷаҳон, яъне UFC. дӯстон, хотиррасон мекунам, ки Нурулло Алиев айни ҳол дар Таиланд қарор дорад. ғайр аз Нурулло, боз дар он ҷо якчанд ҷангаварони UFC, аз ҷумла Ҳамзат Чимаев, Рафаэл Физиев ва дигарон қарор доранд ва Нурулло аллакай бо ҳамроҳии Ҳамзат Чимаев машқу тамрин кард. ҳатто онҳо бо ҳамдигар гӯштин гирифтанд. дар бораи гӯштингирияшон Нурулло Алиев дар саҳифаи расмии инстаграми худ ана ҳамин расмро гузошта чунин нависонд: ҳамзат Чимаев мегӯяд гӯштини Аврупо беҳтар аст. шумо чӣ фикр доред? албатта дӯстон, ба фикри шумо гӯштини Аврупо беҳтар аст ё ин ки гӯштини Осиёи Миёна? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед ва ба шабакаи мо агар то ҳол обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва баҳри пешравии шабакаи Knockout TG лайки худро дареғ надоред ва ҳамеша пайгири хабарҳои нав бошед. раҳмат, ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр. ای به شهران سلام در غم مردک تسلا